дар ин бутазор навниҳолҳои дарахти павлония парвариш меёбанд. парвариши дарахти павлонияро хоҷагии ҷангали минтақаи Кӯлоб ба роҳ мондааст. ҷангалбонҳо ин навъи дарахтро фоидаовар ва шинонидани онро барои рушди ҷангал тавсия медиҳанд. ба гуфтаи мутахассисон, аз гили ин дарахт асал ва аз чӯбаш тахта гирифтан мумкин аст. дарахти павлония дар як сол 2 маротиба гул мекунад. аз ҳисоби гулаш дар гектараш зиёда аз 800 кило асал метиҳад. аслан худаш дарахти ҳамчун дарахт ба мақсади чӯб истифода бурда мешавад. ҳукумати Тоҷикистон барномаи парвариши павлонияро барои солҳои 2024-2028 қабул кардааст. тибқи ин барнома хоҷагиҳои ҷангали кишвар вазифадор шуданд, ки ҳарчи бештар дарахти павлония шинонанд. ҳоло дар хоҷагиҳои ҷангали минтақаи Кӯлоб 14 000 дарахти павлония шинонда шудааст. то имрӯз дар хоҷагиҳои ҷангали минтақаи Кӯлоб зиёда аз 14 000 дарахти павлония парвариш менамоянд, ки ин нав саршавии кор аст. имсол аз имсол сар карданд ва ният дорем, ки то ахири солҳои пеш меомадагира парвариши ниҳоли павлонияро зиёд намоем. дарахти павлония дар 5-солагиаш ҳамчун чӯб омода мешавад. аз як гектари ин дарахт то 500 метри мукааб чӯб гирифтан мумкин аст. мутахассисон мегӯянд акнун ҷои арча дар лаби шоҳроҳҳо бо павлония иваз хоҳад шуд. дар даромадгоҳи шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восе ҳамчун таҷриба дарахти павлония шинондаанд. мақомот мегӯяд, ки сабзиши ин дарахтон нишон дод, ки мутобиқ ба боду ҳавои Тоҷикистон будааст. ба гуфтаи мақомот, аз ин пас дар лаби шоҳроҳҳо ба ҷои арча дарахти павлония шинонда хоҳад шуд. дарахти павлония солҳо боз дар ҷопон парвариш мешудааст. ниҳоли павлония дар як сол то 5 метр қад мекашад. ба гуфтаи мутахассисон, баъди буридани дарахт тез бузург шуда то 30 метр қад медавондааст. аз ҳамин сабаб ҳукумати Тоҷикистон дар соли 2022 барномаи рушди соҳаи хоҷагии ҷангалро қабул кард. тибқи он барнома Тоҷикистон бояд дар 5 соли оянда бо 135 миллион сомонӣ ва ба дастгирии шарикони рушд ҷангалҳои худро барқарор намояд. аз ҳамин маблағ 80 миллион сомонӣ аз ҳисоби шарикони рушд аст. ҳар сол бояд бо ин маблағ хоҷагиҳои ҷангали кишвар барқарор шавад. дар умум то соли 2040 дар Тоҷикистон бояд 2 миллиард дарахт шинонда шавад. дар ин муддат танҳо дар вилояти Хатлон бояд 860 миллион дарахт шинонда шавад.